ассалому алайкум тамошобинони азиз. ҳозир видеои мо аз корвон аз тарафи пажарка нулевой дарвоза дуюм ряд ба навор гирифта истодаам. пешниҳоди шумо гаштистай ва намихе комбахтое ки сангои дизайнерски доранд. нархошон 3 метраш 350 сомонӣ. сангошон некем калонай дӯстони азиз. ина марҳамат комбахтои арзонтара гуфта будед. анами намудора дарёфт кардам дар ҳами дуюм дарвоза, дар ҳами нулевой дарвозаву дуюм ряд ва инаиҷа бо ҳаст мокри балхо 250 сомонӣ. ана ин намуд комбахто ҳастай арзонтаракош ё нусхаҳои анамун 700 сомон 400 сомонӣ наи 400 сомош инора бошад 450-500. инора ман видео карда будам. марҳамат 450-500 сомонӣ. агар хоҳед мо доставка мекунем ба Русия. рақамҳои ватсапи ман дар рӯи экран аст. нависед, бо пиратар мефаҳмонам. ина иноям комбахтои фасони хушрӯ мхе рангҳои ҳархела. иношам ҳамин нарх, ҳамаш ҳамин нарх. комбахтои 350-400 сомона. ҳози бо арзонтаршам ҳастай ва ёшам видео карда пешниҳодтон мекунам. метавонед тамошо кунед. тарафамаш 350 сомона. ҳар хела ранг. бисёр нависта буданд рости духтаро ки ҳами комбахтои ҳам арзонтар боша ва ҳам чӣ меган як ранг боша ва ҳозир пешниҳоди шумо гардонида истодаам. рости тамошобинони азиз, комбахтое ки аввал арзон буданд намино буданд, мисола 150-200 буданд, ҳозир нархошон ҳами хешидагиай. барое ки бинед як паплин чанд сум шидагиай. чӣ қадар паплин ҳозир нархи ҳами комбахто шидагиай. паплиное ки мисол 10 сум мехардем, паплини нақша метрша. ҳозир аз ҳама паплини безебуш даже ҳатто 10 сомон нестай метраш. барои аввай бинед ки комбахтои арзон ҳозир ҳами чизоро ба назар доранд. арзонш ҳозир ҳами 250-300 сумай аз байни комбахто. ина ино ваян 190 сомонӣ. вилюранам хелеан як таи мондагӣ будай. айнош бошад комбахтан. комбахтое ки 280 сум, 290 сум, 300 сум. и тарафуш ина 280 сомон. арзони арзонаш ба ҳастана. ин намудош, ин намудоям хушрувак 300 сомон будай. лавдомани буринай и 750 сомонаш ҳастай оригиналаш. ай боша хитоишан ҳамаш. на агар бихоҳед мисол дӯстони азиз барои мисол қиз харидорӣ кардан ҳам хел ва ё ҳастай. иҷа да аднатониёи дуюм сорта ҳастай 350 сомон. и баркалоношай бо ҳаст бармайдош ва ёра мисол 3 метр намегири, зиёдтар мегирӣ. ва ё 250 ҳай агар хато накунам либосш не ваяш 3 метраш. ура ба бо зиёдтар мегирӣ. ина марҳамат аднатониёи 350 сомона баркалонош 3 метри ҳами як либос мешава. як либосаш 350 сом. ино королевски нестанд дӯстони азиз.